Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи ман, касоне ки мехоҳед дар ширкати атоми дар командаи мо регистратсия шавед, рақамҳо дар рӯи экранай. Кор дар ширкати атомиро ҳар яки шумо медонед беҳад осонай. Ва чӣ гуфтанем духтарако, 6 нафаре ки якум регистратсия меше, ба шумо туҳфа мешавад зубная пастаи 4тага. яъне ки дар хариди якумтон ҳамин зубная паста падарка мебиёяд ай номи мо. Ва дальше дар ҳамин ширкат дӯстои азиз осонай беҳад кор кардан. Ба чӣ хотир? Дар ин ширкат ҳар як нафар дар 6 моҳ як бор дар 200 сум харид мекунад ва 2 одам меёрад, команда ба қувват мешавад. Дар командаи ма зиёдаи 25000 одамай рӯи экрана бинед. Инами ҳама статистикаи командамай 25000 одама ма овардаги нестам. Ҳар нафар 2 нафари овардаги ва мо як командаи бузург шидагием ки 25000 одам дорем. 11000 одам ай Тоҷикистонанд, яъне гражданинои Тоҷикистон. Ба чӣ хотир 11000 одам регистратсия шудагия? Барои ки глобалиё зиёд шудагиянд, ширкат ба зудӣ дар Тоҷикистон кушода мешавад. Ва анами духтаро нигоҳ кунед, бо ғайри и дар ҳамин структураи ма 2 бриллиантови мастерай, 12 мастер продаж, ҳамаш бо дастгирии якдигар шудагия. Бихоҳен дар командаи мо қатъи ма ҳамкорӣ кардан, марҳамат рақамода бинависед, ма шумода ҷавоб медиҳам, оиди кор пурра мефаҳмонам. Кор беҳад осонай духтарако, дар инҷа ҳамин харид нестай. ҳозир регистратсия шудӣ, то моҳи ноябр кае хости якум харида мекунӣ. барои ҳамкорӣ ба рақамо нависед, ҳар яки шумода ма ҷавоб медиҳам, ватсапам мемонад. Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳама каса созен тенҷен. Ма ҳоз пеши очам омадам. хайри хушкини пагама Москва мерам. Баъд қачақчақ канем очам мегам ая меҳмонӣ мерам, мара бар партов бабра. Гуфтам майли. Пага аэропорт нарам? Гуфтам не, аэропорт нара оча. Ба соати 5 саҳар мерам. Ана дӯстои азиз, ҳозир пешхонада бибира ждат дорум. Бисёриҳо мара мегӯянд ки шумо хабаргирӣ намери очата. Ман хабаргирӣ мерам, ман просто видео намекунам, намепартовам ки ман омадам чӣ овардам, чӣ кор кардам. Ба одам мегӯям ки стиралка харе очатон ай гаштана оча, ман стиралка дора истифода бурда наметавонам. Ва бисёр вақт мохмо бо либосоша мебарем дар хона хамомишро мебиёрем, ки очаи ман одами саюзни ягон каса намехоҳад кор фармонад. ва дар хонаҳои мо зиёда 3-4 рӯз наметавона истода. Дай на ман Ӯзбекистон рафта будам недавна, 3 рӯз истод тамом. Ман омадам баша мега ки оча то омадани ту мега бибиам ха бетоқат мега тез душанбе шавад, тез ман барам хонам мега. Ана очаи мада тоқаги мехора. Худаш тоқа дар хонаи худаш, хай конечно хонаш дар центри шаҳр, дар пушти чойхонаро. А ҷои мо маъқул несташа. Бо хонаи ман маъқулаша. Хонаи ман 3 рӯз места, хонаи дигаро дар 1 рӯз. Хонаи рухшонда вообще мумкин дар 1 сол 2 бор ягон ҷо рухшон саростӣ марава, ба 1 рӯз беста буда кошад нигоҳ кунӣ. А так бисёртар бо хонаи мо маъқулаша. Так что шумо дӯстои азиз ягон майда фикр накунед. Шумо нигоҳ кунед, як 10 минута влога тамошо мекунед, як моҳа зиндагии мара дар 10 минут мебинед. او قدر دیگه شما ببینید. اگر من هر روزم ولاگ کنم 10 minut 24 ساعتی عمری مرا 10 minut چه میبینید. من نمیتونم هر 1 minut را شما در نشان تیم. الان خیلی دوستای عزیز هست، من شما در ولاگی که رفتم در پخرا بودم میمونم تماشا کنید و با صحبت. پیکنیک آمدیم، یه رکی توی بوده. نگاه کنید.
دوستانی عزیز همه سرجم Интересно, живая музыка. Шансlı. Тамошобина уже салқина кишид бегада. Иҷа шабине. Ай, да чанг будай. Мегум ё ами сахар то ҳозирада ҳамҷа меистода бидана тақала пақал када. Ма мегум ё авҷа клиенторо файрод мекунан ё хандасе. Нигоҳ. Худа поён ам астан ё. Ой, ҳақорат кадистиам дидем. Ана дӯстои азизи ма болу иҷа омадем. Ҳама суратгирӣ бовар мекунем. Ё ҷавҷа олиам аксияи солнави гузарондастиам. Ма полич бромадам, ана куфр омадам шабгӣ.